О, салому алейкум, бародарои ма. Дидестена, деҳаи заправкаи Фирӯза дидестена, бародарои ғариб, сиёапа, хӯракҳои ма. Ай заправкаи Фирӯз хона мехостина, бачакои чаи хонара нигоҳ кунед, и ободира нигоҳ кунед. Маҳмадов дусбе, бародаром, апа, хоҳарако, нигоҳ кунед, ки як сехонаги бамаза, ки арзонтон мемонам дар заправкаи Фирӯз. Бачакои чаи хона, шаҳри Душанбе, поёни Корвон, маҳаллаи заправкаи Фирӯз, деюм кӯча. Ин автобуси 27 мехоҳӣ, маршрути 41 мехоҳӣ, шав рӯз транспорт пеш хона, моика лави раҳ, тамоми мағозаву бозорҳо дар гирди хонаи бачаи ча. Ами маршрутка мехамбию мегӯю: «Бачам, эй, сеткаи ҳандалара биқаб». Дар номи ҷонам, и ободӣ равӣ. Бародарои апа, хоҳаракои ма, ма Сағраи Лағлақиюм, як наворгарам, барои шумо хизматгорум. Бародарои ма, апа, хоҳарако, майда майда ба сӯи хона мерем. Инами пушти деҳаи Фирӯз. Хулосаи гап, бародарои азиз, ина дар пеши хона омадем. Ина раҳ, ина хона, об, свет постоянно, я бачаи ча, шлангои ова нигоҳ кун. Ина дарвозаи хона, ҳу, я бачаи ча. Бародарои ғариби ма, гулакое ки ба 18 расидагӣ нестай, дуртаракшон кунен, навораки мара шимшима қатӣ тамошо кунен. Тамошо кунен, ки гарини хонаи бепулакаи нархи олумолу, шафтолу, олуболу. Э, бачаи ча, нигоҳ кун, и хеле хонаи арзон дига дар заправкаи Фирӯз намеои, бародари азиз. Биги, биги, ба қадрати илоҳӣ, нигоҳ кун. Якумш мешава оҷатхона, дуюмш мешава баня. Ина нигоҳ кун, эхтон, инаи байнак мешава ҷои гилгилкорӣ, бачаи ча, ҷои гилгилкорӣ мешава. Хулосаи гап, бародаро, нигоҳ кунен, инаҷа бу подвалчаан дошта, инаҷа чапконтакт дора, инаи шланга даҳанакша ҳуй мекунӣ, об мепара. Бародари азиз, дар номи ҷону, гулакакура дуртарак кунену навораки мара чои кабута дам кунен. Бародарои ғарибо, тамошо кунен, и хеле хонаи арзон дига намеои. Нархи хонара барои подписчико 320 000 сомонӣ кардагим. Инаиҷа мешавад чапканд. Ана, хулосаи гап, нигоҳ кунен, инаи дара ҳуй мекунем, як хонаи меҳмонхонаи дига, хонао под обои тайёра, бачаюча, ростакӣ, алоҳида баняи зимняя, бачаюча. Инаиша баняи зимний кардем, бачаюча. Айнаи хона мебурем, бо инаиҷада як меҳмонхонаи дигае. Бародарои ғариби ма, навори ма, хизмати ма барои шумо, бачаюча, хизматак ма қадр кунен. Довучо, усбе, авача, грез грез дорӣ, чӣ дорӣ, усбе, авача, навор кистам, фаҳмидем, хай, ҷобира, фаҳмидемад. Хулоса, бародарои ғариб, номрои нем бачака мемонам, зангш бизанен. Ай номи канали Сағраи Лағлақӣ як муомила, ки ба мазаки дига мешава. Дар номтон ҷон, бародаро, маҳаллаи заправкаи Фирӯз, и хеле хона, и хеле ҷои хуб, то дуруни хонара раҳат асфалтай, то дуруни хонара. Хулосаи гап, ай автобуси 27 мехамбиву мегӯй: «Бачаме, сеткаи ҳандалара бигӣ, нархи ҳандалач кагием». Хулоса, бародарои ғариби ма, апа, хоҳаракои ма, хизматам барои шумо буд. Успеть ки, бачаи уча, занг биза, фақат успеть кунед. Дар номтон ҷоном.